ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи иттилооти криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ таи чанд лаҳза шуморо бо вазъи ҷинояту ҷинояткорӣ ва дигар ҳуқуқвайронкунӣ шинос менамояд. бо шумо дар студия Морухсор Таваллузода. истеъмоли аз меъёр зиёди машрубот оқибат шахсро беобрӯ, шармсор ва моил ба содир намудани ҳама гуна ҷиноят месозад. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ёвон дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ сокини 26-солаи ноҳияи мазкурро ҳамчун гумонбар барои ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаи нақлиёт дастгир намуданд. шарҳи ин мавзӯъ дар гузориши полковники милитсия Офоқи Қодириён. ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ёвон санаи 23 апрели соли равон як нафар сокини ноҳияи мазкур бо ариза муроҷиат намуд ки шахсони номаълум тариқи пинҳонӣ аз дохили таваққуфгоҳи боғи марказии ноҳияи мазкур автомашини тамғаи ВАЗ 2106 ки ба ӯ тааллуқ дорад тасарруф намуданд. зимни бароҳмондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия дар як муддати кӯтоҳ гумонбари ҷинояти мазкур дастгир карда шуд. ин нафар Абдуллоев Олимшоҳ соли таваллудаш 1998 сокини деҳаи Зулмободи ноҳияи Ёвон мебошад. ҳамчунин муайян гардид ки гумонбар Абдуллоев ҳангоми рабудани автомашина дар ҳолати мастӣ қарор дошта дар кӯчаи Абдурахмони Ҷомии ҷамоати шаҳрики Ёвон пиёдагард Буриев Саид соли таваллудаш 1976 маҷрӯҳи гурӯҳи якумро ки аз канори чапи роҳ мегузашт ба қисми пеши автомашина пахш намуда аз ҷои ҳодиса фирор мекунад. дар натиҷа пиёдагард Буриев ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи марказии ноҳияи Ёвон бистарӣ мегардад. вобаста ба ҳодисаи мазкур нисбати Абдуллоев дар шӯъбачаи тафтишотии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ёвон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 212 ва 252 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. ҳамзамон кормандони шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бохтар автомашини тамғаи Деу Сиело ки таҳти идораи Сафаров Умедҷон соли таваллудаш 1993 сокини ноҳияи Кӯшониён ва ронандаи автомашини тамғаи Опел Астра Файзалиев Акрамҷон соли таваллудаш 1979 сокини шаҳри Бохтар қарор доштанд, ҳангоми ҳаракат бо кӯчаи Садриддини Айнии шаҳри Бохтар дар ҳолати мастӣ автомашинаашонро идора мекарданд, ошкору муайян намуданд. боздоштшудагон бо қарори суди шаҳри Бохтар мутобиқи моддаи 332 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда нисбаташон ҷазои ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 5 сол таъин карда шуд. идомаи барнома. ғайримақсаднок истифодаи моддаҳои психотропӣ ба саломатии инсон таъсири зишт дошта. бо мақсади пешгирии чунин зуҳуроти номатлуб кормандони милитсия пайваста чорабинҳои мақсаднок ва амалиётҳои махсус доир менамоянд. новобаста аз ин бархе нафарони манфиатҷӯ барои ба даст овардани манфиат аз роҳу воситаҳои гуногун истифода мебаранд. бо доир намудани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Норак ошкор намуданд ки фурӯшандаи дорухонаи бозори Сомониёни шаҳри мазкур Алиев Наврӯз соли таваллудаш 1999 сокини шаҳри Норак ҳабҳои психотропиро бе дорухати духтур ба ҷавонону наврасон ва гирифторони бемориҳои нашъамандӣ ба фурӯш бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст овардааст. зимни аз назаргузаронии дорухонаи ӯ аз онҷо 374 адад ҳабҳои матҳушкунандаи навъи прегабалин дарёфту мусодира карда шуд. чӣ тавре ки дар наварҳои оперативӣ дида мешавад, ҷавонони зиёд дар назди нуқтаи дорифурӯшии Наврӯз Алиев ҷамъ омада барои харидории ин навъи моддаи психотропӣ дар навбат истоданд. дар идомаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Норак ҳамаслаки дигари Алиев Наврӯз шаҳрванд Азизода Шералӣ сокини шаҳри Норак ки ҳамчун паҳнкунандаи ин ҳабҳои матҳушкунанда ба шумор меравад ва дар ҳолати матҳушӣ воситаи нақлиёти худро идора мекард, боздошт намуданд. маврид ба зикр аст ки ин намуди дору танҳо бо дастури табибон барои доираи муайяни беморон тавсия дода мешавад. дар ин қисмати барнома боз аз фаъолияти шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Норак барои шумо маълумот медиҳем. чӣ тавре ки дар урфият мегӯянд мастӣ мебарад ба пастӣ. як гурӯҳ шаҳрвандон ки ҳама сокинони шаҳри мазкур мебошанд ва дар ҳолати мастӣ тартиботи ҷамъиятиро вайрон намуданд,
боздошт ва нисбаташон чораҳои қонунӣ андешида шудааст. 6 нафар боздоштгардидагони сархуш дар баробари орумии шаҳрвандонро халалдор сохтанд, талаботи қонунии кормандони милитсияро нодида гирифта. вобаста ба ин ҳолати нисбати ҳар кадоми аз 3 то 10 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ татбиқ гардидааст. дар ҷомеа ҳастанд нафарони хурофотпарасту зудбовар, ки бо андак мушкилоти зиндагӣ дарҳол роҳ пеш мегиранд назди ба ном табибу фолбин. дар асл он нафароне ки ба серу ҷоду машғуланд, на маълумоти динӣ доранду на дунявӣ. милитсияи пойтахт чанд нафар аз сокинони шаҳри Душанберо барои машғул шудан ба серу ҷоду боздошт намуданд. ай олами ғайб, ай олами чӣ гап мезанам. мара вақти париё мегам, ман маҷбурам гап занам. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ омодасозии барномаҳои махсуси телевизионӣ ва аз макру ҳилаи соҳирону ҷодугарон огоҳ намудани шаҳрвандон, мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳастанд нафароне ки ба худ хулосаи зарурӣ набароварда ҳанӯз ба фолбиниву ҷодугарӣ машғуланд. мақомоти милитсия то аз ҷомеа пурра решакан намудани ин зуҳуроти номатлуб бар зидди он муборизаи беамон мебарад. дар натиҷаи баргузории рейду амалиётҳои санҷишӣ ҳафтаи сипарӣ гардида низ якчанд далелҳои ба сеҳргариву ҷодугарӣ машғул шудани шаҳрвандон муайян карда шуданд. аз ҷумла зимни санҷиш дар ҳудуди ноҳияи исмоили сомонӣ муайян карда шуд, ки шаҳрванд исматов муродалӣ саидович соли таваллудаш 1975 зоҳиран худро ба зан монанд намуда бо истифода аз усулҳои маккорӣ ба фолбиниву ҷодугарӣ машғул аст. зимнӣ аз назаргузаронии манзили истиқоматии ӯ шумораи зиёди аксҳои шаҳрвандон ёфта шуданд, ки ҳамаи онҳо ба истилоҳ муштариону ихлосмандони ин мардумфиреб буда бо мақсади гармиву хунукӣ ва кушоиши кору пешравии зиндагонии худ ба ӯ муроҷиат карданд. вале чунони худи ӯ иқрор аст, иҷрои чунин амалҳо ҳаргиз аз дасти касе бар намеояд. вале шаҳрвандони зудбовар ки зери таъсири психологии фолбинон меафтанд, вақт ва пулу моли худро сарфи чунин амалҳои пур аз ҷурму гуноҳ мекунанд. Ман ҳастам Муродалӣ Саидович. Соли таваллудам 1975. Ман касби ҷодугарӣ, фолбинӣ, басту бастак машғулам. ин одамое ки иҷода омадагиянд барои бахту барои зиндагиошон майно фреб карда, пули калон гирифта гумроҳ мекунам. инчунин аз ҷониби кормандони милитсия дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур Шаҳрванд Афғонова Малоҳат соли таваллудаш 1976 барои машғул шудан ба фолбинӣ дастгир карда шуд. ӯ низ худро ҳамчун шахси ғайбдону муайянкунандаи ояндаи шаҳрвандон муаррифӣ карда, фолбиниву ҷодугариро василаи пешбурди зиндагонии худ қарор додааст. чӣ хел шумо ҳамин кор аз кай сар кардед? чӣ гуна фол мебинед? ман пӯшт дорам. баъд вақте ки паривара шудам ҳамин кора мекунам. париё меган, ман мегум ай олами ғайб, ай олами чӣ гап мезанам. мара вақте париё меган, ман маҷбурам гап занам. хеле чӣ гуна шумо муайян мекунед тақдири ояндаи инсоно? ки бор фаҳмотар вақте газонед. картами партом мефаҳмам. картами партом ман хел мефаҳмам ки ина иш проблемай, иш пулай, иш дӯстдорияй, иш ғамай, иш андӯҳай, ҳамаи ҳамин нишон додан бо карта бароям осонтар мешавад. агар не картара фаҳмиданам мушкилай мара. фақат нишон додан бо карта мадам мушкилом осонтар мешавад. париё меган. вақте ман вай мекунам гап мезанам, ву мара меган ки фалон фалон бисмадон гап зан. бо истифода аз карта гӯё муайян намудани ояндаи шаҳрвандон василаи маъмулиест, ки аксарияти фолбинон аз он истифода мебаранд. аз ҷумла шаҳрвандон Ниёзова Зульфия соли таваллудаш 1972, Бобоева Олга соли таваллудаш 1957 ва Бердиева Мақсуда Акбаралиевна сокинони шаҳри Душанбе дастгир гардиданд, ки ҳамаи онҳо маҳз бо истифода аз карта гӯё ояндаи шаҳрвандонро муайян мекарда бошанд, бо ин тарз ба фолбиниву ҷодугарӣ машғул гардиданд. На того мужчину, которого я смотрю, он очень скрытный, внутри себя переживает. Много думает о семейной жизни, о работе, о денежной сфере много думает. Гадаю я на картах. Гадаю я на картах. Потом, если у кого сильно голова болит, я держу руки на голове, и боль проходит.
Карта ягон чизе ҳамаш дурова, якава игра мекарда, ягон чиз несте. Ягон кас таблетам карда наметавонад хеле чикати. Вай коғаз чихай ба чиз ҳамаш дурова, якава чиз. Масал одамо бовар ба чизи маблағ мисоли капки, што ма гуфтам, ҳамҷа 50 сомон монда рафтам. нисбати ҳамаи дастгиршудагон тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ҷиҳати минба такрор накардан расман огоҳонида шуданд. бори дигар ба иттилои кулли шаҳрвандон расонида мешавад ки ҳамаи амалҳои фолбинону ҷодугарон комилан хилофи шариати дини мубини ислом ва талаботи қонунгузории кишвар буда ботил будани онҳо возеҳу ошкор аст. вобаста ба ин аз ҳамаи шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки дар мубориза бар зидди ин зуҳуроти номатлуб бетараф набошанд. боз аз боздошту ошкорёбии сеҳргарону фолбинҳо барои шумо маълумот медиҳем. ёдовар мешавем ки эътимод ба фолбинону ҷодугарон ва аз онҳо талаб намудани кӯмак баҳри пешрафти кору фаъолият, ҷустани дармони дард ва амалисозии дигар хоҳишҳои инсонӣ нишондиҳандаи сатҳи пасти маърифатнокии чунин афрод мебошад. гарчанде ҳилаву макр ва ботил будани афсункориҳои ҷодугарону фолбинҳо кайҳо ошкору маълум гардида бошад ҳам, вале маҳз эътимоди баъзе аз шаҳрвандони гумроҳ боиси аз байн нарафтани ин тоифа гардидааст. ҷузъиёти бештар дар гузориши навбатӣ. дар замони тараққиёти илму техника ва рушди соҳаи тандурустӣ дучор шудан ба мушкилкушоии шахсони ба ном дуохону сеҳрбарор ки пеш аз ҳама манфиати шахсӣ ва даромади пулиро боло мегузоранд хеле нороҳаткунанда аст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ҳисор машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ аз ҷониби 4 нафар аз сокинони рӯзгордидаи шаҳри мазкурро ошкор намуданд ки дар манзили истиқоматиашон ба хизматрасониҳои ғаразноки пулакии табобатӣ бо роҳи дуохонӣ ва сеҳру ҷодушикарӣ машғул буданд. инҳо Табаррук Зайналобидин соли таваллудаш 1970, Курбангелдин Насриддинов соли таваллудаш 1955, Ғоибов Сайри соли таваллудаш 1956 ва Шарипов Нурло соли таваллудаш 1931 ҳама сокинони шаҳри мазкур мебошанд. адабиётҳо бо мазмуну муҳтавои гуногун ва ашёҳои дар рафти хизматрасонӣ ба аҳолӣ истифодашаванда аз манзили истиқоматии боздоштгардагон дарёфт шудааст ки ҳар кадоме барои боварии мардумро ба даст овардан истифода мешуд. масалан шириниҳо, ҳар гуна ашёҳои карах, китобҳои мазмуни динӣ доштаи зоҳиран фарсуда аз усули ҷалби таваҷҷӯҳ мебошанд ки афроди ақидаи хуруфотпарастонаро моил месозад. омада буд биё бахт. бахт маънои бахт насиб. ин тумои каме кӯрошун ҳамаша гарму хунук кардани муносибатҳои оиладорӣ, пешгӯӣ, тақдир, бахткушоӣ ва ба ҳамин монанд кирдорҳои авомфиребона ки дар меҳвари он маблағи пулӣ ва манфиати молӣ меистад ба ҳуқуқвайронкунандагон нисбат дода мешавад. чӣ намуча мекунем ба ҳамин чизое ки маҳсулоти шоколад, дрожка, об анамир баъд иншоаллоҳ худо хоҳад агар дур бошад дост мешавад, маҳаббат мекунад. من دوستی محبتی من گرمی نمیگیرم. ولی واسه کارتون از چقدر مبلغ میگیره شما؟ هر خیلی. از چند سوم تا چند سوم؟ از 50 سوم، 100 سوم، 200 سوم، 300 سوم. آخرش هم 600 سوم. تو 600 سوم؟ аз рӯи далелҳои ошкоршуда бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. дар ноҳияи рӯдакӣ кормандони милитсия 4 ҳолати машғул шудан ба сеҳру ҷоду, фолбинӣ, дуохонӣ ва табобати дурӯғинро ошкор намуданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ 1 дар ноҳияи рӯдакӣ зимни доир намудани санҷишҳои мақсаднок муайян намуданд ки шаҳрванд Ахметова Людмила сол таваллудаш 1967 муваққатан истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода бо истифода аз боварии шаҳрвандон ба мушкилкушоӣ, фолбинӣ ва гарму сар намудани муносибатҳои оилавӣ машғул гардидааст. номбурда бо истифода аз карта гӯё тақдири ояндаи шахсони зудбоварро пешгӯӣ намуда барои бартараф кардани мушкилоти онҳо аз ашёҳои ба монанди шам, собун, испанд, шампун ва об истифода мекардааст. аз ҳар як кор афтода Ахмедова Людмила аз 200 то 300 сомонӣ маблағ талаб намуда бар ивази хизматрасонияш ба даст овардааст. чуть-чуть, хоть рублей 200, 250, пускай будет 300, хоть чуть-чуть. Поэтому я
Эта девчонка назвала такую сумму, 280 саму не назвала. Чтобы вы не ходили к таким людям. Вот. Почему? Потому что такие люди часто обманывают, мошенников очень много. Они тратят деньги на себя, вас обманывают, потом у вас ничего не получается, вы только тратите деньги, а деньги зарабатываются трудом. ҳамчунин кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи рӯдакӣ ошкор намуданд ки мансуров нусратулло нуруллоевич соли таваллудаш 1978 сокини ноҳияи рӯдакӣ деҳаи тезгари болои ҷамоати деҳоти гулистон ки ба ҳайси имомхатиб фаъолият дорад ба воситаи дуохонӣ ба табобати беморон машғул гардидааст. ном бурда ки худ бояд ҷиҳати пешгирии хурофотпарастӣ сам гузошта ҷомеаро барои дуруст ҳидоя намояд бо хондани дуо ба равған ва об ва пешниҳод ба мизоҷон ба беморони захми меъда ваъдаи шифо медодааст. об меорам, об шонда мехонем дуо. ана химчака ҳамчун мақсад сабаби дур шидани таршон заминда фақат танҳо истифода мебарем. руған овардем ки мақсад амира дуо хонем. наҷмиддинова сурайё нарзуллоевна низ аз ҷумлаи чунин мардумфиребон аст ки на маълумоти тиббӣ ва на динӣ дошта гӯё бо хондани дуо якчанд шакли бемориро шифо мебахшад. бархи шаҳрвандон то дараҷае гумроҳ гардиданд ки ҳатто ҳангоми шикастани даст ё пой ҷои муроҷиат ба табибони соҳавӣ ё шикастабанд ба назди наҷмиддинова сурайё омада дуохонӣ мекунанд. фақат овоз ҳаст. овоз як мусафир қатим гап мезана, касали одаморо дама мегам, ма даво одамо мегам, ма ягон каса намебинам. шумо чӣ гуна табобат мекунед ин бемориҳоро? Бемориҳоро фақат мехонам, дам мекунам, мақсад ҷин мебурорам, оби хайтарма, оби дамтама. яъне ки мақсад ягон зиндагӣ вайрона обод мекардем, мисол ягон яъне муносибатҳои оиладориро гарм мекардем. нафари дигар ки аз ҷониби кормандони милитсия боздошт гардид ин Саидов Дилшод Саидуллоевич соли таваллудаш 1968 сокини ноҳияи рӯдакии ҷамоати деҳоти роҳатӣ мебошад ки ҳамчун муллои дамгар дар минтақаи худ нуфуз дорад. номбурда ба ваъдаҳои дурӯғин борои хондани дуо ба беморон ваъдаи шифо дода ба ин восита рӯзгор пеш мебурд. вобаста ба ҳолатҳои ҷойдошта нисбати номбурдагон маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда мавриди чораандешӣ қарор дода шуд. бо мақсади пешгирии муносибатҳои ғайриқонунӣ бо олами наботату ҳайвонот ва дигар боигарии табиат риёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ фаъолияти худро мақсаднок ба роҳ монда дар ин самт корҳои фаҳмондадиҳӣ пайваста баргузор менамоянд. новобаста аз доир намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ ҳанӯз ҳастанд нафароне ки талаботи қонунро дар самти ҳифзи муҳити зист ва фазои экологӣ вайрон менамоянд. гузориш дар ин бора шаҳрвандон вазифа доранд ки нисбат ба табиат эҳтиёткор, сарватҳои онро ҳифз ва талаботи қонунгузориро оид ба муҳофизати муҳити зист риоя намоянд, то барои наслҳои оянда мероси арзишмандӣ боқӣ гузоранд. шикори ғайриқонунии моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ манъ буда, барои ин кирдор ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ карда шудааст. баъзан аз нафарон дидаву дониста ки кирдорҳои онҳо бархилофи қонун аст, бо тур, маводҳои химиявӣ ва аз ҳама бештар бо шастҳои барқӣ моҳидорӣ менамоянд, ки ин кирдори онҳо боиси камшавии аксар навъҳои моҳӣ гардида, амалҳои харобиовар ба захира ва афзоиши моҳӣ таъсири манфӣ расонида, саршумори онро ба нобудшавӣ мерасонад. аз ҷониби кормандони милитсияи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ҷиҳати ҳифзи муҳити зист ва таъмини амнияти экологӣ, ҳифзи табиат, олами ҳайвоноту наботот ҳамарӯза чорабиниҳои пешгирикунанда гузаронида шуда, кирдорҳои ғайриқонунӣ ва ба табиат харобиовари баъзе аз шаҳрвандон ошкор карда мешавад. дар давраи тухмгузории моҳӣ сайд намудани он бо мақсади пешгирӣ аз талафот ва камшавии саршумор кирдори ғайриқонунӣ эътироф гардида аз ҷониби кормандони милитсия дар баробари тартиб додани якчанд санадҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ як ҳолати ҷиноятӣ низ муайяну ошкор гардидааст, ки ин кирдори хилофи қонун сабаби дар асоси моддаи 230 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидани содиркунандагони он гардид. дар доираи ҳамин гуна коргузории самтии кормандони милитсия дар ҳудуди деҳаи Полвонтуғаи ноҳияи Қободиён 3 нафар сокинони вилоятро ҳамчун гумонбар дар сайди ғайриқонунии моҳӣ дастгир намуданд. инҳо
юсупов абдусаллоҳ соли таваллудаш 1994 сокини ноҳияи кӯшониён. холов бой муҳаммад соли таваллудаш 1994 зодаваи истиқоматкунандаи ноҳияи кӯшониён ва маҳмадқулов аслиддин соли таваллудаш 1999 зодаваи истиқоматкунандаи ноҳияи қубодиён мебошанд. дастгиршудагон аз рӯи маслиҳати пешакӣ ғейриқонунӣ ба шикори моҳӣ машғул шуда аз дохили дарёи вахш ҳудуди ноҳияи қубодиён бо истифода бо усули худсози барқӣ 150 адад ширмоҳиро бо вазни 21 килограмм сайд намуда ба табиат зарар расониданд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурдагон тибқи талаботи моддаи 230 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва тафтишот идома дорад. дар анҷоми барнома ба ҳар кадоми шумо рӯзгори хуш, саодату сарбаландӣ таманно намуда хоҳони онем, ки дар кишвар ҳамеша амнияти сарҷамӣ ва осоиштагӣ ҳукмфармо бошад. хайр.